дар сехи дузандагии ширкати ноҳиди шаҳри Истарафшан бо унвон ба духти сару либоси таҳпӯши мардонаву кӯдакона машғули кор мебошанд ки дар ин сехи дузандагӣ барояшон ҳама шароитҳоро маъмурияти ин ширкат фароҳам овардааст. Бояд қайд намуд ки ба кор бештар бо унвони имкониятҳои маҳдуд дошта ва шахсони ҳисси шунавониашон паст ба кор ҷалб шуданду ҳамарӯза мувофиқи нақшаи иҷро либосҳои фармоиширо медузанд. 37 нафар ба занҳо ҳастанд. нимошон ба имконияташон маҳдуд кор мекунанд. ҳаминҳо ба ёд дода мо вазифаи худомо ёд дода ино ҳамаш дӯзанда шуда кор каросиям. ҳозир корошон аз соати 8 мебиям то соати 5 кор мекунам. рӯзи истироҳат 2 рӯз. ин сехи истеҳсолӣ дӯзандагӣ бо ҳамбастагии ташкилоти ҷамъиятии фонди рушди ҷомеа ва маркази рушди маюбон соли 2018 ба истифода дода шуд. ин сех қариб зиёда аз 40 нафар духтараконро бо кори доимӣ таъмин менамояд. корманди маъмурии корхонаи дузандагии ноҳид мегӯяд ки солҳои пештар дар бинои дигар фаъолият мекарданду иҷоранишин буданд. ҳоло бошад дар бинои хусусӣ фаъолият доранд ки дар маросими ба истифодадиҳии бинои нав сарвари давлат низ иштирок намуданд. мо хеле хурсанд ҳастем ки бо ҳамун ҳидояти роҳбари давлат низ ин як қатор корҳои наву созанда низ дар ин ширкати истеҳсолӣ мо карда истодем, васеъ карда истодем. ҳамарӯза боз коргаро дар ин сехи дӯзандагӣ коргарои нав ба навро ба кор ҷалб карда истодем ва инчунин номгӯи маҳсулотҳои тайёрмешуда омода мешуда низ васеъ гашта истодааст. ба гуфти мусоҳибамон ширкат ба духти сару либоси пахтагини кӯдакона, либосҳои таҳпӯши мардона ва мувофиқи фармоиш истеҳсоли сачоқҳои гуногун ҳаҷм ва яктаки занонаи мавсимӣ истеҳсол мекунанд ки талаботашон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар аз он ҷумла дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хеле зиёд мебошад. 70-80 номгӯи маҳсулотҳоро тайёр мекунад. ин ҳам бошад ҳам барои калонсолон ва ҳам барои кӯдакон ва риштаи матоие ки истифода мешавад ҳамаш ватанӣ буда. ҳамаи ҷараёни истеҳсолот бо ҳамин матою маводҳои ватанӣ ба истеҳсол расонида мешавад ва асосан харидорони мо низ харидорон ва истеъмолкунандагони маҳсулоти ин ширкат низ дар дохили Тоҷикистон мебошад. дар макони дигар бошад ресандагон бо таҷҳизотҳои махсуси ресандагии ҷопонӣ ва олмонӣ аз пахтаи ватанӣ ришта мересанду дар қисми дигари ҳамин сех бошад аз он матоъҳои пахтагин истеҳсол мекунанд. роҳбарии пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ имомулӣ раҳмон яъне ки ҳадафи саноатикунонӣ бо сурати ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст. ино мо сарбахши кори худ намуда имрӯз ва танзиму тамҷиди дастгоҳҳои истеҳсолӣ машғулем. сехе ки мо истодаем ҳастанд ва истеҳсоли бофти матоъҳои трикотажӣ машғул мебошад. дар ин коргоҳ ҳар нафар вобаста ба касби ишғол намудаш аввал давраи омӯзиширо мегузарад то тавониста бошад ки ҳар матоъ ё ин ки нахе ки истеҳсол мекунанд ҷавобгӯи талабот бошад. аз ҳар яки мо имрӯзҳо талаб мекунад ки иқтисодоти бозоргонӣ маҳсулотҳои хушсифати бозоргир истеҳсол намоем. албатта мо барои истеҳсол намудани маҳсулотҳои хушсифат аз технологияҳои навтарини давлатҳои пешрафта истода мебарем. ба гуфти истеҳсолкунандагон коргоҳи мазкур дар пойтахт ва дигар ноҳияҳо мағозаи махсуси худро доранд ки харидорон метавонанд либосҳои пахтагини ватании босифатро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. дар шаҳри Истарафшан бошад 2 мағозаи махсуси фурӯши молҳои ширкати ноҳид фаъолият дорад ки дар ин мағоза танҳо маҳсулоти худро ба савдо бароварданд. номгӯи маҳсулоташон айни замон бештар аз 10 намуд аст. ба гуфти кормандони маъмурӣ ширкати мазкур сайёҳони хориҷӣ бештар маҳсулоташонро харидорӣ мекунанд, зеро ҳама сару либоси истеҳсолкунандаи ширкати ноҳиди Истарафшанӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ҷавобгӯи тамоми талаботҳои замона мебошад. Қудратулло Раҳматуллоев, Нутри Насимзод, Паёми рӯз.